дар шаҳри Бӯстон рӯзи модар бо баргузории ҳамоиши идона таҷлил гардид. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд паёми табрикии раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид ва таъкид намуд, ки модар рамзи ҷовидонаи меҳру вафо ва идомабахши насли инсон мебошад. модар аввалин шахсест, ки бо меҳри бузург, садоқату муҳаббаташ ва бо меҳрубонӣ ба худаш хост дар қалби тифли худ хислатҳои неки инсониро парвариш карда, ӯро дар шоҳроҳи зиндагӣ раҳнамоӣ месозад. дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хосат ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон мебошад, зеро нақши занон дар ободии хонадон, тарбияи кӯдакону ба воя расондани фарзандон, ба онҳо омӯзонидани забони модарӣ, одобу ахлоқ, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ беназир аст. модар ин ҳам роҳбар, ҳам олим, ҳам табиб, ҳам омӯзгор, ҳам сиёсатмадор. мехоҳам, ки ҳамеша модарони мо сиҳат саломат бошанд. дар идомаи чорабинӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстон иброз дошт, ки таваҷҷӯҳ ва дастгирии занону бонувон дар меҳвари сиёсати давлату ҳукумат қарор дорад. имрӯз занону модарон дар тамоми самту соҳаҳо кору фаъолият доранд ва фаъолияти фидокоранаи онҳо ҳамеша аз ҷониби ҳукумати мамлакат қадр карда мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ситоиши модар таъкид намуданд, ки модар воқеан нахусустоди башарият аст ва фарзанд каломи аввалинро аз ӯ меомӯзад. ҳар модаре, ки соҳиби саводу дониш ва таҷрибаву ҷаҳонбинӣ мебошад, фарзанди ӯ бо саводу хушахлоқ ба воя мерасад. ҳатто сатҳи забондонии фарзанд аз сатҳи забондонии модар вобаста аст, зеро халқ беҳуда нагуфтааст, ки нотиқ он кас шуд, ки аз модар шунид. дар ин рӯз ба занону бонувон меҳрномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. барномаи рангини фарҳангии хотири аҳли нишастро шод намуд. ёдовар мешавем, ки дар вилояти Суғд бештар аз 1,457,700 нафар занону духтарон умр ба сар мебаранд ва аз онҳо 22,889 нафар дар вазифаҳои роҳбарикунанда ва 1,267 нафар дар мақомоти давлатӣ фаъолият мебаранд.